дар рӯзи якуми мусобиқаи тоскулӯҳи бузурги Лозанна рақобатҳои вазни 60-66 килограмм байни мардон доир шуданд. Дар вазни 60 кило варзишгари ҷавони тоҷик Лои Қутбуддинов дар даври аввал бо намояндаи Маҷористон Наҷи Давиди 25 сола рӯбарӯ шуд. Дар ин нерӯсанҷӣ паҳлавони тоҷик тавонист аз худ маҳорати баланд нишон дода ҳарифашро ноком созад. Ӯ дар ҷараёни рақобат як вазари ва як юко ба даст овард. дар даври дуюм Лои Қутбуддинов бо намояндаи Озарбойҷон Аҳмад Юсуфови 27 сола, барандаи медали беринҷии Гран-при Циндао ва соҳиби медали тиллои Гранд Слами Тошкан ба татамӣ баромад. Лои Қутбуддинов дар як ҳолати мусоид аз ҳарифаш имтиёзи вазари ситонида роҳашро ба даври баъдӣ ҳамвор кард. вале дар рақобати даври ҳаштякниҳоӣ Лои Қутбуддинов аз ҳарифаш Руслан Полторацкий баҳрайнӣ бо имтиёзи иппон шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобатҳо дар мусобиқаи Лозанна маҳрум гардид. узви дигари мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Искандар Маҳмадхоҷазода дар вазни 66 килограмм ҷилои ҳунар кард. дар даври якум Искандар бо намояндаи Нидерландия Ван Хартен Йошем рақобат намуда бо дарёфти вазари пирӯз гардид. дар даври дуюм Искандари ҷавон муқобили варзишгари 30 солаи фаронсавӣ дорандаи медали нуқраи Мастерс 3 карат, барандаи мақоми дуюми Гранд Слам ва қаҳрамони Аврупо дар соли 2025 Даики Боуба нерӯсанҷид. новобаста аз он ки таҷрибаи Боуба як сару гардан аз Искандар Маҳмадхоҷазода зиёд буд, вале нерӯи ҷавонӣ дар ин ҷо дастболо шуд. Искандар бо дарёфти 2 вазари ва 1 юко роҳхати даври ҳаштякниҳоии мусобиқаро соҳиб шуд. дар марҳилаи ҳаштякниҳоӣ Искандар бо намояндаи Қазоқистон Акюлжан Жубатканов нерӯсанҷӣ кард. мутаассифона ин дафъа зури бозуи варзишгари тоҷик ба ҳарифи қазоқаш нарасид. ҷудокори қазоқ дар сонияҳои аввали рақобат бо партофти зебо имтиёзи иппон ба даст оварда ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфт. бонувони ҷудокори тоҷик Аҳлия Муминова ва Мадина Қурбонзода аз ҳарифони якуми худ ноком шуда аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданд.